Ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Ва инак чӣ хеле ки бисёриҳо пурсон шуда буданд дар бораи сумкаҳои мактабонаву дигар нишон тиҳед гуфта нависта буданд. Барои аввал имрӯзаи видеои мо мавзӯъшон ҳамин намуд нархи ҳамин намуд сумкаҳои духтаронаву писарона мешава. ин видеоро ман аз 5 дарвозаи Корвон дуюм магазин ба навор гирифтаистам. Якум ряд дуюм магазин. касоне ки хоҳишманданд марҳамат метавонанд омада аз аминҷа харидорӣ кунанд. дар инҷа ин намуд рюкзакҳо ҳастай хушрӯвананаи майдатаракош 90 сомонияй, калонош 100 сомонӣ. дӯстони азиз ина бинед рангҳои ҳархела дора, баъд ҳамаш моделош ҳархела. ина мисол баъзеҳош дузамукаянд, баъзеҳош серият дора. инами калоно 100 сомонӣ. ина касое ки харидоранд, касое ки барои фарзандони худ мисол сумка харанд, метавонед 5 дарвозаи Корвон тарафи Элегант дуюм магазин биёед. Якум ряд дуюм магазин. аз ин магазин ман либосҳои туркиро нишон дода будам. ҳозир ки чӣ хеле мегӯянд сезони сумкаҳояй, имрӯз ман тасмим гирифтам ки анамин намуд борора шумода пешниҳод кунам. ана ин намудҳо ҳастай 120 сомон, 100 сомон дига намуд сумко. инаи майдош боша 90 сомонӣ. дӯстони азиз иш дигарай фасонош поёнгиш дигар бо ана ино ҳастанд. ино 80 сомонӣ. дӯстони азиз дутаи сумка дора, якта сумкачаи майдача дора, яктаи дига боша нами рюкзак дора 80 сомон. шумо метавонед омада бо бозорда бинед нарху навора, бо метавонед арзон карда баъдан харидорӣ намоед. ин тараф бо ҳаст ҳархела. ин тарафе ки ман ӯзи нишон додистам ино 80 сомонаян ҳамаш. бинед чанд модел дора. ҳамин муҳрадоруш ҳастай, нигиндоруш ҳастай. кадом намуде ки шумо мехоҳед дар инҷа пайдо карда метавонед. коричневишам хушрӯ. ин нисбатан барои духтарои мисол калонтар. ана ин намудобо ҳаст. инаш намедонам калидмонак боша, ручкамонак боша. сета чиз дора иш 80 сомон. марҳамат тамошо кунед ва баъдан омада метавонед харид. инаш боша нигиндорай. ино материалошон кожазаменителай, лекин ваяй хушрӯвай. мебинед ёшами рюкзак холияй 80 сомон. рангоша бинед. ино боша ҳархела моделош. ҳоз бо дига намудошамаш нишон метум шумода баъдан метавонед ки омада бинед бо худтон. ана ин намудо ҳастай дӯстони азиз 150 сомона, баъд 100 сомона бо 80 сомона. ина пеналошам катишона барои ручкаву қаламу дигар. материалҳои ё хушрӯвай, беҳад хушрӯвай, сифаташон нағза. янамин намуд кӯдаконора. ина поён будаг ёша бубинед 120 сомона. эҷара бинед аз ҳар хел мултико кардагиян видео сумка. баъд ина куклои лола сумкаош
150 сум ёра бинед ба вай дора. Хеле сумкачаи майдача дора, кашлукча барин да ҷои брелокаш 150 140 ина болоша бине 180 анаи боло будагиёш. хеле ки гуфтам, шумо метавонед ки бо омада аз наздик худтон нархнаво карда харидорӣ кунед. дӯстони азиз, интихоби сумка хеле зиёдай дар анамин бозор махсус. Микорвонама чанд нуқтаи савдоро дидам, дар уҷа ҳар хелаяй, ҳар намудшай шумо метавонед ки ба хости дилтон омада пайдо кунед. Ана иҷа 120 сомони анаи бачагиё сифаташон нағзай гуфтан. Ино борои ваян хитоян, вале сифати хубуш. аз и бачагуно бисёрай моделҳои ҳархела шаёд бо ман нишон метам. ана ин болобудаги духтароно боша 90 сомонӣ. И материалаш плашовка бурена, материалаш нағзай, ҳечи намеша. набине на касое ки мехоҳанд ин намуд сумкоям ҳаст. иҷада бисёртар сумко барои кӯдакоян, бисёртар то ами синфҳои 7-8 ҳаст сумко бо духтарои калонтар ё ки на бачаи калонтарак ва ё портфел мегиранд бачаҳо, иҷада нест, ё ки дигар чӣ мегиранд, аз ваё нест. дар оянда агар шава бо ма шумода видео мекунам, нишон метиҳам. як чиз дигар дӯстони азиз, ана ин намуд сумкое ки ҳозир дар иҷа аст, ман нархоша шумода гуфтам. мисол 100 сомон, 150 сомон, 120 сомон, ҳамҷа ҳам хеле нархҳо дора. дар ҳамҷа ана михе нархҳо ҳастай. ана поёна бинед, бо дигар хелоҳош аст. 80 сомаш ҳастай иҷада, бо 60 сомонаям дорам. ана ин тарафа бинед 60 сомона сумка низ ҳаст. вале дӯстони азиз, як чиз дигар бо мегӯм ки ҳозир дар беруно бисёртар распродажа кардагиян. дар берунои бозор ҳастанд сумкое ки моделҳои солҳои пешинаяй. уҷада шумо метавонед ки сумкаҳоро дар 30 сомону 40 сомонам сумкаҳои мактабиро пайдо кунед. вале сифатҳои ваё ба сифатҳои ино баробар намешава. албатта ки ина бинед иҷа тарафа бинед, дигар хелошам ҳастай. на марҳамат 120 сомона сумкаҳо поён будагиҳое ки ма ба навор гирифтам ва ё будан 80 сомонаву 60 сомона. анаи болора бинед, и боло 100 сомони сумкаҳо. ана ряди болои болош боша 80 сомонӣ. духтаронаву писаронаям ҳаст. сифаташон нағзай чӣ хеле ки ба мо гуфтанд. ҳамаи ҳаминора мо интихоб карда дона ба дона овардагӣ ҳастем гуфтанд. сифатҳои нақша интихоб кардагием. барои аввай ма тасмим гирифтам амҷара ба навор гирифта шумода нишон тиём, пешниҳод кунам ва шумо мисол пешакӣ ҳисобу китобтона гиред. пеш аз ба бозор омадан тақрибан донед ки амин барои фарзанди худ шумо то чанд сомона сумкара ёфта метавонед. агар видеои мо ба шумо ягон зарра фоидаовар боша, пас лайк монданро фаромӯш накунед. иҷада бо ҳастаи сумкаҳои бачагона 100 сомонӣ, 80 сомонӣ. дӯстони азиз, ина бинед, ҳамаш моделош ҳар хелаяй, мисол фасонош ва ёшон сифатошон, анами материале ки аями сумкаҳоро истифода бурдагиян. ман худам чӣ гум дида биромадам, бисёр хушрӯвай, сахта ки хушрӯван. боварӣ дорам ки амин хизмат мекунад ба фарзанди шумо.
иҷада бо ҳастаи канцелярия дар магазин дафтарову дигарош. Ман рости нархҳои инора ба праги напурсидам. ҳастан анамин ҳархела. шумо метавонед вақте сумка харикӣ омадед, метавонед омада бинед, баъд муқоиса кунед. Агар арзонтар боша, метавонед харидорӣ кунед. ҳама дафтарҳои ҳархелаи хушрӯбро омадиянд. опиш тетрадо чӣ хеле мегӯянд. ин чӣ хубошона бинед. Аз як ручка 1000 намудози ручка баромадагия. ана ё термосҳои майдача барои об бурдан, набинед чой бурдан. фарзандони шумо метавонанд анам хеле харидорӣ кунанд. ё термоса гарма как меиста оби шумо, обе ки аз хона мебаранд, ё чой ё дигар чи. нархҳои ино 30 сомон 40 сомон. дӯстони азиз, обложкаам аст, эластикам аст, ҳар чизе ки шумо мехоҳед инчунин дар ин магазин фурӯхта мешавад. ин дафтаро ба фикрам 50 дирам, яъни дафтаро 10 варақа буданд, 12 варақа буданд. рости вай талабаи мактабхон надорем, фаромӯш кардем чанд варақа ваё. хулоса дӯстони азиз, дар ин ҷо ман бо шумо худоҳофизӣ мекунам. умедвор ҳастам ки имрӯза видео ба шумо писанд омад ва видеоҳои ояндаи моро интизор мебошед. хайр, то видеоҳои оянда.